салому алайкум ва раҳматуллоҳ. бародарои азиз, хуш омадед ба канали мо. дар навори имрӯза бародарон нархи хонаи фурӯшӣ, мошини фурӯшӣ, мотоблоки фурӯшӣ, нархи тракторон аз шаҳру ноҳияи Тоҷикистон баҳри шумо омода кардагем. ҳатман видеонаворро то охир тамошо кунед. барои дастгирии канали мо ядона лайка биҷақед, дар канали мо меҳмон бошед, подписатсия кунед, дар шумо чизе маъқулад дар комментария бинависед. иншоалло мо кӯшиш менем баҳри шумо пешкаш кунем ва шумо чизе фурӯшӣ дошта бошед, рақамҳои ватсаи ман дар рӯи экран бигиред, равон кунем, мо пешкаши харидоро мекунем. худо нигаҳбон ту боша бародарои азиз. курси имрӯза дар рӯи экран, видеоро то охир тамошо кунед. бародаро, хонаи фурӯшӣ дар шаҳри душанбе, кӯчаи гулбута, назди бозори корбон. бародаро, нархша 37 000 сомонӣ мега. туалет, баня ҳамаш 100%. хай хонарам ремонтш мега конкрет ниай 37 000 сомониш мега. ин ремонти хонаҳоро бародаро хутон бинед. ай 37 000 сомонӣ бо каматамам арзона мешидааст. касоне ки конкретни харидор хонахар бошед, марҳамат, рақамош дар рӯи экрани шумо занг занед. бештар маълумотро аз соҳиби хона дастрас кунед. подвал ҳамаи чиро дорад бародаро. марҳамат, рақамош дар рӯи экрани шумо занг занед. трактор МТЗ-81, соли баромадаш 2013 соли бародаро, қарор дорад дар ноҳияи шаҳри Туз. трактор қатиш плуг дорад бародаро. трактор дар ҳолати хуб қарор дорад. мега сабаби фурӯхтан пул дар кори алиш намешавад. харидори аниқ бошад, марҳамат, занг занад, бо суҳбат мекунем. мега хоҳиш мекунам беҳуда занг назанед. касони харидор бошед, марҳамат, нархша 125 000 сомонӣ мега. бо савдо карда мешавад. марҳамат, рақамош дар рӯи экрани шумо. трактор Т40 қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат бародаро. трактор дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. моторош нав кардагиаст, далшиш ҳамаш 100% мега. қатиш бучка дорад, гандам дравак ҳам дорад бародаро. нархша 25 500 сомонӣ мега. бо гуфтагии савдо карда мешавад. қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат. касони харидор бошед, марҳамат, занг занед. илтимос мега беҳуда занг назанед. харидори конкретни боша, марҳамат, занг занад. марҳамат бародар. трактор 554, соли баромадаш бародаро 2012 сола. қарор дорад дар шаҳри Нав. трактор дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мега ҳамаш 100% барои даруни боғвай бародаро. се корпусаи. нархша 120 000 сомонӣ мега. бо гуфтагии савдо карда мешавад. конкретни харидор бошад, марҳамат, занг занад. касони конкретни харидор бошед бародаро, марҳамат, рақамош дар рӯи экрани шумо занг занед. бештар маълумотро аз соҳибаш дастрас кунед. трактор МТЗ-80, соли баромадаш бародаро 2008 сола. қарор дорад дар шаҳри Бухтар, Қурғантепа. трактор дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. нархша 115 000 сомонӣ мега. бо гуфтагие ки савдо карда мешавад. ина бародаро худаш гуфтагие ки конкретни харидор бошад, занг занад. бо савдора мешидааст. касони конкретни харидор бошед, марҳамат, рақамош дар рӯи экрани шумо занг занед. бештар маълумотро аз соҳибаш дастрас кунед. трактор Т28 қарор дорад дар ноҳияи Зафаробод. трактор дар состояниш мега хубай. 3 баллони нав дорад. коробка, мотор, садай. илтимос мега харидори аниқ занг занад. бо савдо мешавад. нархша 18 500 сомонӣ мега. бо гуфтагии савдо карда мешавад. 18 500 сомонӣ. касони харидор бошед, марҳамат, рақамош дар рӯи экрани шумо бародаро занг занед. бештар маълумотро худтон аз соҳибаш дастрас кунед. марҳамат, рақамош дар рӯи экран. трактор МТЗ-82 қарор дорад дар шаҳри Хуҷанд бародаро. трактор дар ҳолати беҳтарина мега. ай Европа овардагиай. состояниш 100%. нархша 150 000 сомонӣ мега. бо гуфтагии савдо карда мешавад. 150 000 сомонӣ. ина бародаро, трактора хутон бинед. касони харидор бошед, ина шо трактор фаҳмидан мехоҳед, марҳамат, рақамош дар рӯи экрани шумо занг занед. бештар маълумотро дастрас кунед. трактор МТЗ-80 қарор дорад дар шаҳри Турсунзода. трактор мега состояниш на бадай на хуб бародаро. хай кор мекунад, ҷиф мекунад. нархша 28 000 сомонӣ мега. бо гуфтагие ки савдо карда мешавад. 28 000 сомонӣ. касони харидор бошед, ина шудами трактор фаҳмидан мехоҳед, марҳамат, рақамош дар рӯи экрани шумо бародаро занг занед. бештар маълумотро аз соҳибаш дастрас кунед. марҳамат. трактор МТЗ-80, соли баромадаш 1987 солай.
трактор дар ҳолати хубай, дар ҳолати миёна бародаро, на хуби хуб, на бади бад, миёна даҳай. қарор дорад дар ноҳияи Ҷаббор Расулов. Нархша 70,000 сомонӣ мега, бо гуфтагие ки савдо карда мешавад. Ай 70,000 сомонӣ, я 70,000 сомониш мега, значит состояниш хубтар ай. касони харидор бошед, марҳамат, рақамош дар рӯи экрани шумо занг занед. марҳамат. трактор Т28 қарор дорад дар ноҳияи 5. трактор дар ҳолати хуб ай. пулу қатиш дорад бародаро, карчовка, комплект фурӯхта мешавад, бо савдо мешавад, ҳамаш мега 100 ай. нархша 46000 сомонӣ мега, бо гуфтагие ки савдо карда мешавад. ма бародаро ҳичи навистагӣ нестам, худаш ин ҳамаро навистагӣ ай. пулу қатиш дорад, карчовка дорад, комплект фурӯхта мешавад. 46000 сомонӣ. касони харидор бошед, марҳамат, рақамош дар рӯи экрани шумо. бародаро ина мини трактор Уралес қарор дорад дар ноҳияи Панҷакент. алиш мешавад, нависед, ягон савол бошад мегӯяд. рақамош дар рӯи экран. трактор дар ҳолати хуби техникӣ ай. трактор мини трактор, состояниш хуб ай мега. бо алишани мешидад. нархша 70,000 сомонӣ мега бародаро, бо гуфтагие ки савдо карда мешавад ё алишани мешавад. касони харидор бошед, марҳамат, рақамош дар рӯи экрани шумо занг занед, бештар маълумотро дастрас кунед. трактор МТЗ-81 соли баромадаш бародаро 23/04/2010 сол баромадаст бародаро. трактор дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. қарор дорад дар шаҳри Бохтар, Қурғантепа. нархша бародаро 135,000 сомонӣ мега, бо гуфтагие савдо карда мешавад. дар пеши трактор, ай пеши трактор биёед бародаро, бо гуфтагие савдо карда мешавад. касони харидор бошед, марҳамат, рақамош дар рӯи экрани шумо занг занед. трактор Т40 бародаро қарор дорад дар шаҳри Ҳисор. трактор телешка, плуг, барана, ҳамин чизоро дорад. ин ҳамаш дар рӯи экран навистагие бародаро. ага занг занед, бо чақчақ мекунем. нархаш 28000 сомонӣ бародаро, бо савдо карда мешавад. трактор мақсад миёна ҳай. ина телешкашам қачия, плуг, барана ва чанд чизай бародаро. касоне ки конкретни харидор бошед, марҳамат, рақамош дар рӯи экрани шумо занг занед. трактор МТЗ-82 трактор соз аст, состояниш мега, илтимос беҳуда занг назанед. худаш тоқай, балонош дастурат. маҳалли ман мақсад навай трактор, балоношам наван. қарор дорад дар шаҳри Душанбе. кор мекунад трактор мега, созай. нархша 55,000 сомонӣ мега, бо савдо карда мешавад. плугш қатиш фурӯхта намешавад. трактор худаш тоқай бародаро. касони харидор бошед, марҳамат, рақамош дар рӯи экрани шумо. ина бародаро трактор Масеяй, амитаяй номаш намедонам бародаро, 3700 қарор дорад дар шаҳри Душанбе. трактор пачкаҳай. пачкай мақсад чанд намуд тракторҳой, гарантиш 1 сол ай. трактор ки ами одам ки хариде 1 сол гаранти ту метиҳад. бештар маълумот ҳамаш ина дар рӯи экран навистагие бародаро. нархша 600,000 сомонӣ мега, бо савдо карда мешавад. касони харидор бошед, марҳамат, рақамош дар рӯи экрани шумо. трактор МТЗ-81 соли баромадаш 2012 сол ай. трактор дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. истеҳсолаш Беларусия бародаро. қарор дорад дар шаҳри Бохтар, Қурғантепа. нархшам соза 140,000 сомониш мега, бо гуфтагие ки дар пеши трактор савдо мешавад. пеш трактор мерай бародаро, бо савдо мешидааст. касони харидор бошед, марҳамат, рақамош дар рӯи экрани шумо занг занед, бештар маълумотро дастрас кунед. бародаро мотоблоки фурӯшӣ дучарха, як заминҷафкунак дорад бародаро, алафдравак ҳам дорад. нархша 5000 сомонӣ мега, бо савдо карда мешавад. қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат. харидори конкретни боша мега, бо савдоран мешидааст дар пеши ҳами мотоблок. касони харидор бошеду нашуд мотоблок фаҳмидан мехоҳед, марҳамат, рақамош дар рӯи экрани шумо бародаро занг занед, бештар маълумотро аз соҳибаш дастрас кунед. марҳамат. бародаро мотоблок дар ҳолати хуб қарор дорад, ягон айб надорад мегӯяд. состояниш 100% қатиш заминҷафкунак дорад. ина бештар маълумот дар рӯи экран. нархша 10,000 сомон мега, каселкаша адела мефурӯшад бародаро, 2300 сомон каселкаша. касони харидор бошед, марҳамат, рақамош дар рӯи экрани шумо бародаро занг занед, бештар маълумотро аз соҳиби худаш дастрас кунед. марҳамат бародаро, занг занед. бародаро мошини фурӯшӣ қарор дорад дар ноҳияи 5
мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. Сабаби фурӯхтан мега бародаро дар Россия ҳам одаме нест ки ҳайш кина мошина. соли баромадаш 1994 солай нархша 19000 сомонӣ мега бо гуфтагие ки савдо карда мешавад. Касоне харидор бошед дар ин рақамо WhatsApp имо ҳаст. марҳамат рақамош дар рӯи экрани шумо бародаро занг занед. бештар маълумотро